бошгоҳи хуҷанди тоҷикистон омодагиҳои худро ба бозиҳои муҳими мавсим яъне ҷоми конфедератсияи футболи осиё идома дода истодааст. то оғози бозиҳои марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи мазкур ки ду рӯзи дигар боқӣ мондааст, дастаи Рустам Хоҷаев дар як рӯз ду маротиба дар майдони марказии ҷумҳуриявӣ тамринҳоро ба роҳ мондааст. ба иттилои сармураббӣ тамоми ҳайати даста аз ҷиҳати ҷисмонӣ равонӣ омодаанд ва метавонанд дар баробари дилхо рақиби худ арзанда ҳунарнамоӣ намоянд. лозим ба ёдоварист ки дастаи хуҷанди тоҷикистон пеш аз оғози мавсим маҳз ба бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи осиё машқҳои дастаҷамонаи таълимиву тамринии худро дар кишвари Туркия баргузор намуд. ҳозира ҳамин бозингаро ба ҳамин бозингаро мо боварӣ дорем ва ба ҳамин бозингаро мақсади худро иҷро мекунем. мухлисон албатта ҳама вақт ғалабаро интизор ҳастанд. албатта мо ҳам мехоҳем ки интизори ғалаба ҳастем ва мехоҳем ки ғалаба кунем, лекин футбол аст, мо аз ин чиз қафо худро намегирем. албатта ҳаракат мекунем ки дар ҳар як бозӣ меомадагӣ ғалаба кунем. Артём Сердюк, легионери рус ки дар оғози мавсим ба бошгоҳи Хуҷанд пайваст, аллакай самми боризи худро дар бозиҳои даста гузоштааст. айни замон дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ Артём Сердюк бо Акобир Тураев аз дастаи Эсхата бо 5 голи беҳтарин нишонзанҳо ба ҳисоб мераванд. Артём пеш аз оғози ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар бораи бозиҳо ва мусобиқаи мазкур чунин ибрози назар намуд. Ну, для меня это новый турнир. Я ни разу, в Еврокубках, если в Европе играть, ни разу не играл. А это азиатская, это как Лига Европы, я так понимаю. То с нетерпением жду, чтобы показать себя, и команда достойно выступила на этом турнире. конфедератсияи футболи осиё тоҷикистонро макони баргузории мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2021 дар гурӯҳи F интихоб кардааст ки хуҷанд шомили он аст. дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар минтақаи марказӣ дар гурӯҳи F рақибони хуҷанди тоҷикистон Насафи Узбекистон, Алтинасири Туркманистон ва Олои Қирғизистон ба ҳисоб мераванд. марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар шакли мутамарказ аз 14 то 20 май дар як давр баргузор мешавад. тими хуҷанди тоҷикистон санаи 14 май дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бо тими Алтинасири Туркманистон нерӯ месанҷад.